дар хоҷагоҳи деҳқониву кооперативҳои сесолии ҷамоати деҳоти зиракии шаҳри Кӯлоб дар баробари ҷамъоварии ғалла ва сабзавоти барвақтӣ барои пурсамар истифода бурдани ҳар як қида замини корами обӣ ва зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ кишти такрорӣ низ бо вусъат идома дорад. Имсол кишоварзони деҳот мувофиқи дурнамо мақсад доранд, ки дар майдони зиёда аз 400 гектар кишти такрории сабзавот, полезӣ, лӯбиёдонагиҳо, ҷуворимакка барои хӯроки чорво ва зироатҳои техникӣ гузаронанд. деҳқонони ҷамоати деҳоти зиракӣ дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ намуда дар заминҳои холишуда аз кишти аввал ба кишти такрорӣ машғуланд. дар майдони 150 гектар кишти зироатҳои такрорӣ гузаронида шудааст. зироатҳо асосан полезӣ, сабзавот, ҷугории дон мебошад. деҳқонони ҷамоат кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки зироатҳое ки кишт карданд то ба охир ҳосили хуб ба даст биёранд. кишоварзони ҷамоати деҳоти зиракии шаҳри Кӯлоб дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар аз як замин гирифтани 2-3 ҳосилро сармашқи кори худ намуда, ҳамарӯза ҷиҳати боз ҳам зиёд намудани кишти такрорӣ ва гирифтани ҳосили дилхоҳ аз зироатҳои киштнамуда кӯшиш ба харҷ дода истоданд ва мақсад доранд, ки бозори истеъмолиро бо маҳсулотҳои тару тозаи кишоварзӣ таъмин намоянд. Шарифҷон Сафарзода, Азизуллои Саид барои барномаи ахбор аз шаҳри Кӯлоб.